17 октябр дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар форуми Хатлон Инвест 2024 дар доираи амалигардии дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид. форуми мазкур таҳти сарпарастии агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ҷиҳати амалишавии нишондиҳандаҳои барномаву стратегияҳои соҳавӣ бахусус барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 доир карда шуд. форуми Хатлон Инвест 2024 ва намоишгоҳи Бохтарфуд 2024 яке аз бузургтарин чорабинӣ дар миқёси минтақа арзёбӣ гардида, дар он дастовардҳои корхонаҳои саноатӣ ва кишоварзии вилояти Хатлони ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ карда мешаванд. мақсади баргузории чунин намоишгоҳ ва форуми байналмилалӣ муаррифии маҳсулотҳои истеҳсолкардаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бозорҳои ҷаҳонӣ, рақобатпазир гардидани маҳсулотҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва дарёфти бозорҳои ҷаҳонӣ мебошад. Цель нашего приезда импортом и экспортом отсюда забрать товары, сухофрукты и хлопочные изделия, и наши тоже товары сюда поставляют. Импортом и экспортом заниматься. Ну, вот это все ярмарка, хорошо все это сделано. Я в Таджикистане первый раз, но вашу выставку мы уже видели в наших столицах, в Астане видели. Хорошо приготовились. Спасибо за приглашение. нахуст иштирокдорони форум аз намоишгоҳи молу маҳсулоти босифати шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дидан намуда ба сатҳи он баҳои баланд доданд. бояд гуфт ки чорабинии мазкур дар муаррифии имкониятҳои сармоягузории вилояти Хатлон ва тақвияти истеҳсолоти ба содирот нигаронидашуда заминаи воқеӣ мегузорад. ин форум имкон медиҳад бори дигар ширкатҳои вилояти Хатлон инчунин берун аз вилояти Хатлон бо имконияти гузаронидани ин гуна форумҳо дар майдони бастани шартномаҳои дутарафа ва дар оянда содирот намудани маҳсулоти кишоварзӣ ва маҳсулоти саноатӣ ба давлатҳои хориҷдур ва наздик имкониятҳо фароҳам оварда шуд. корхонаи мо истеҳсоли хубурҳои шабрастигӣ барои таъмин намудани аҳолӣ ба оби ошомидани коррезӣ, заминҳои обёрӣ намудани заминҳои кишоварзӣ мебошад. истеҳсоли хубурҳои шабрастии худашон аз 400 то 3000 мебошад. асосан ҷамъ шудани мо бо ташаббуси агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки муддати зиёд ҳамкорӣ дорем ва мехоҳем ки ҳамкории мо судманд бошаду мо шарикони рушди худро ҳамиҷа пайдо кунем. форуми мазкур ҳамзамон барои табодули таҷриба дар амалисозии tashabbusҳои созанда инчунин ба роҳ мондани ҳамкориҳои байниминтақавӣ ва байналмилалӣ ба ҳайси заминаи муҳими мулоқоту музокирот хизмат хоҳад кард. дар ин чорабинӣ намояндагони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил, вилоятҳо ва шаҳрҳои Осиёи Марказӣ, Туркия, Эрон, Чин, роҳбарони корхонаҳои бузурги саноатӣ ва кишоварзӣ, намояндагони ширкатҳои тиҷоратӣ, доираи васеи сармоягузорон, инчунин соҳибкорони ватанӣ иштирок доштанд ки теъдодашон ба 700 нафар баробар буд. My name is Kevin Dean. I'm the Deputy Mission Director for USAID. номи ман Кевин Дин аст ва ман иҷрокунандаи вазифаи роҳбари USAID дар Тоҷикистон мебошам. хуб мо имрӯз ҳама дар ин ҷой ҷамъ омадем то ин ки аҳамияти истеҳсолоти кишоварзиро барои вилояти Хатлон ва Тоҷикистон намоиш диҳем. барои USAID ин як шарикии хеле муҳим аст, зеро мо амиқан тарафдори он ҳастем ки ҷойҳои бештари корӣ ва афзоиши содиротро дар Тоҷикистон дастгирӣ кунем. мо бо вилояти Хатлон дар тавсеа ва рушди соҳибкорӣ чӣ хеле ки имрӯз мебинем шарикии тӯлонӣ дорем. вилояти Хатлон як минтақаи аҷоиб аст мисли тамоми Тоҷикистон. имрӯз мо маҳсулоти зиёд ва гуногуни кишоварзиро дидем. мо асалро дидем, анорро чашидем. мо меваҳои хушки олиҷанобро дидем ки дар ҳақиқат тамоми ҷаҳон бояд онро чашад ва ҳаловат барад. Pomegranates, we've seen amazing dried fruits that the rest of the world really needs to.
дар идомаи чорабинӣ дар қасри фарҳанги шаҳри бохтар бо доираи васеи ҳайати меҳмонону иштирокдорон гуфтушунидҳои судманд доир карда шуд. зикр гардид ки солҳои охир номгӯи маҳсулоти саноатию кишоварзии содиротӣ то ба 500 номгӯй расида ҳиссаи воридот дар савдои хориҷии кишвар ба тадриҷ коҳиш ёфта истодааст. тазаккур дода шуд ки ин нишондиҳандаҳо ниҳоӣ набуда тоҷикистон дорои имкониятҳои зиёди рушди содироти молу маҳсулот мебошад. бахусус вилояти хатлон дорои имконияти бештари истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро дар ҷумҳурӣ дошта нақши он дар баробари таъминоти бозори дохилӣ дар рушди содирот ҳам назаррас мебошад. инак баҳри таъмини нишондодҳо агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати ҷорӣ намудани технологияҳои муосири логистикӣ пешниҳоди афзалиятҳо ва пешбурди маҳсулоти тоҷикистон дар бозори ҷаҳонӣ тавассути фармоишҳои устувори кафолатноки маҳсулот тадбирҳои иловагӣ андешида якҷо бо шарикони рушд бо мақсади баландбардоштани мақоми ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун шарики боэътимод дар фаъолияти иқтисоди хориҷӣ ҷиҳати таъсиси портали ягонаи содиротии ҷумҳурии тоҷикистон барои тақвияти савдои электронӣ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодааст. дар кори форум як қатор мавзӯъҳо ба монанди имкониятҳои сармоягузории минтақа барои рушди соҳаҳои энергетика агросаноат содирот ва сайёҳӣ муаррифии имкониятҳои сармоягузории тоҷикистон бахусус вилояти хатлон бозори энергетикӣ ва раванди ташаккули он минтақаҳои озоди иқтисодӣ сармоягузорӣ рушди тиҷорат содирот ва рақамикунонии соҳаҳо муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ ва содироти минтақаҳои озоди иқтисодӣ рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва аҳамияти он муаррифии лоиҳаи равзанаи ягона барои минтақаҳои озоди иқтисодӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. сипас бо иштироки васеи намояндагони корпусҳои дипломатӣ шарикони рушд ва соҳибкорони як қатор давлатҳо ба имзорасонии созишномаву шартномаҳои ҳамкорӣ баста шуд ки ин ба содироти маҳсулоти ватанӣ ва роҳ ёфтан ба бозорҳои нави фурӯши маҳсулоти содиротӣ мусоидат менамояд. инчунин дар доираи кори форум ба ғолибони озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин содироткунандаи тоҷикистон ки аз ҷониби агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон якҷоя бо вазорату идораҳои дахлдор ва шарикони рушд гузаронида шуд ҷоизаи озмун супорида шуд.